салом дӯстон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар видеои имрӯза мехостам дар бораи доначаҳои рӯй бо забони русӣ агар гӯем акне, приши, проблемная кожа, дар худамон баъзеҳо нарак низ мегӯянд. Дар бораи ман ҳамин доначаҳо ба шумо каме маълумот диҳам. вале пеш аз наворро сар кардан, дар бораи онҳо маълумот додан, як хоҳиш доштам, як гуфтание доштам ба ҳамаи шумоён. умедворам ки баъди гапҳои гуфтагии ман ягон каси шумо аз ман хафа намешед, норозигӣ баён намекунед. Ман дар ютуб одами нав ҳастам. Ҳамагӣ 1-1.5 сол мешавад ки дар ютуб ҳамхе наворо мегузорам. Пештар бо забони русӣ буд ва вақте ки хостам бо забони тоҷикӣ, ҳамагӣ 1 соли охир мешавад ки бо забони тоҷикӣ видео мекунам, мепартоям. Ва то ҳамиқа вақт дар WhatsApp бо қадри имкон ба саволҳо ҷавоб медодам ва дар фикрам набуд ки ягон рӯз дар бораи ҳамин чиз ман навор мекунаму ба шумо ҳамин гапро мегӯям. То ҳамин 2-3 рӯзи охир. 2-3 рӯзи охир ҳаст ки дар WhatsApp беҳад бисёр SMS сообщениҳо мебиёяд ва ҳангоме ки ман ҷавоб дода наметавонам, аз 2-3 нафар хеле дашномҳои безеб, гапҳои қабеҳ шунидам. аз ҳаминро мехоҳам бигӯям ки ман дарди ҳамаи шуморо мефаҳмам, не ки шумоям бояд камакак ба ҳолати ман дароед, чунки ман беғайр аз ютуб, беғайр аз кори хона, боз кори давлатӣ низ мекунам. Аз субҳ то қариби бегоҳ дар кор ҳастам. Дар худамон як матал аст ки шаҳри якчашма рафтӣ ва якчашма худатро мегирӣ. Як бор худатон тасаввур кунед ки чӣ хел ман дар байни рӯзҳо шиштагӣ бемор қабул мекунаму дар ҳамон муддат боз бо забони тоҷикӣ ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. ҳам коргарон, ҳам беморон низ маро нодуруст мефаҳманд, чунки вазифаи ман дар ҳамон вақту соат ин қабули беморон мебошад. дар саволи кӯтоҳакое ки ҳаст, ман метавонам тариқи SMS ҷавоб диҳам, ман ҷавоб мегардонам ва баъди оне ки ба хона баргаштам, ман ҳар рӯз барои худам 2-3 соат вақт ҷудо кардагӣ ки танҳо ба саволҳое ки дар WhatsApp ба ман ворид мешавад, ба онҳо ҷавоб диҳам. аз ҳамин рӯ дар WhatsApp ман метавонам танҳо бегоҳи рӯзӣ ба ҳама саволҳое ки ҳаст ҷавоб гардонам. аз ин рӯ аз шумо хоҳиш мекунам ки кадоме ки сабру тоқаташ камтар аст, хубтараш нанависанду дашному ҳақоратҳои безеб ба ман равон накунанд. умедворам ки маро мефаҳмеду аз ман хафа намешавад. акнун гапҳои берун аз мавзӯъро як тараф мегузорему мавзӯи имрӯзаамонро, яъне видеои имрӯзаамонро сар мекунем. доначаҳо дар рӯй ё ин ки акне, ё ин ки ба забони дигар приши, проблемная кожа, бо забони лаҳҷавии худамон агар гӯем нарак, бисёртар аз синни 12-солагӣ оғоз мекунад пайдо шуданашро. ҳам дар духтарон, ҳам дар писарон як хел дида мешавад. сабабашон хеле гуногун мебошад ва пайдоишашон ва худи онҳо низ якчанд намуд мешавад. дар аввал мехостам ки намудҳояшро ба шумо нишон диҳам ва сабабҳои пайдоишашро аниқ кунем ки аз чӣ сабаб онҳо пайдо мешаванд. якум ин камидоне. камидоне ҷудо мешавад ба камидонҳои маҳкам ва камидонҳои кушода. открытые камидоны. камидонҳои кушода ин ҳамон доначаҳои сиёҳе ки дар болои бинӣ пайдо мешавад, дар лаби поён, поёни лаби поён пайдо мешавад, ҳамонҳо мебошад. ҳамин инон низ ба гурӯҳи доначаҳои рӯй дохил мешаванд. дуюм ин закрытые камидоны, камидонҳои маҳкам ки дар зери пӯсти мо ҷойгир аст. сеюм ин приш, ҳамон нараке ки худамон мегӯем. дар ин ҳолат аллакай илтиҳоб, яъне воспалительный процесс дар пӯсти мо рафта истодааст ва дар даруни он зардоб ҷамъ мешавад. ва чорум ин угревая болезнь ё ки угревая сыпь, ҳангоме ки ҳамаи ҳамин доначаҳо аз рӯи илтиҳоби беҳад бисёр якҷоя шуда тамоми рӯйро фаро мегиранд. сабабҳои пайдоишаш бошад, якум сабаб ин наследственность, яъне ирсият. агар дар оилаи шумо ягон кас дошта бошад, эҳтимолияташ дур нест ки дар худи шумо низ чунин доначаҳо пайдо мешавад. дуюм сабабаш ин гормоналный дисбаланс ё ин ки вайрон кор кардани гормонҳои шумо. бисёртар ин ҳангоми ба балоғатрасӣ пайдо мешавад ва ҳангоми баъди таваллуд ё ин ки баъди ба шавҳар баромадан чунин доначаҳо дар рӯй пайдо мешавад. чунки дар ин ҳолатҳо перестройка организма ба вуҷуд меояд, организми шумо тағйир меёбад, кори гормонҳои шумо нодуруст мешавад. ҳангоми ба балоғатрасӣ, яъне аз синни ҳамин 12-13 сола сар кардан, перестройкаи организма ба вуҷуд меояд, яъне кори гормонҳо сар мешавад. организми ҳар як шахс тағйир меёбад. аз ҳамин сабаб
метавонад ки доначаҳо дар рӯй пайдо шавад. Асосе ки кадом гормонҳо метавонанд ки ҳамин доначаҳоро дар рӯй биёранд, ин гормонҳои мардонагӣ мебошанд. дар ҳамаи инсонҳо ҳам гормонҳои мардонагӣ, ҳам дар занонагӣ вуҷуд дорад. ҳам дар мардҳо ҳаст гормонҳои занонагӣ ба миқдори хело кам. дар занҳо бошад баръакс, гормонҳои мардонагӣ ҳаст, ҳам ба миқдори кам. ва дар вақти ба балоғатрасӣ ки ҳамин гормонҳо ҷойҳои худро мешавад ки камтар иваз кунанд, гормонҳои мардонагӣ зиёдтар кор мекунад ё ин ки занонагӣ, мешавад ки чунин доначаҳо ба вуҷуд биёянд. дар ин ҳолат дар муддати 2-3 сол то барқарор шудани тамоми организм то синни 16-17 солагӣ метавонад ки ҳамин доначаҳо гум шавад. яъне организми шумо, гормонҳои шумо ки уже барқарор шуд полностью, метавонанд ки доначаҳо гум шаванд. сеюм сабаб ва сабаби хело муҳим ин низ стресс мебошад. Стресс, асабоният шудан метавонад ки чунин доначаҳоро ба вуҷуд биёранд, чунки ҳангоми стресс, ҳангоми асабонӣ шудан низ дар организми шумо бисёр тағйиротҳо ба вуҷуд меояд. организматон нодуруст кор мекунад ва метавонад ки доначаҳо ба вуҷуд биёянд. ва сабаби дигар ин нодуруст кор кардани узвҳои дохилии мо. ин сабаб низ хеле сабаби муҳим мебошад, чунки нодуруст кор кардани рӯдаҳо, нодуруст кор кардани меъдаи мо, дуруст холӣ нашудани талхадон метавонад ки ба пайдошавии доначаҳо сабаб шавад. ҳангоме ки рӯдаҳои мо дуруст кор намекунанд, мо аз запор, яъне қабзият азият мекашем, азоб мекашем. дар ҳамон ҳолат дар рӯдаҳои мо бисёртар токсинҳо ҷамъ мешаванд. ҳамон токсинҳо боиси он мегардад ки дар пӯсти мо донаҳо хеле зиёд мебароянд. ва сабаби дигар ин аз ҳад зиёд истеъмол кардани хӯрокҳои равғанин, хӯрокҳои ширинӣ, махсусан хӯрокҳои хамирӣ мебошад. хӯрокҳои ширинӣ ва хамирӣ ба организми мо зарари зиёде мерасонад. хусусан шакар ба организми мо зарари зиёди худро мерасонад. аз ҳамин рӯ агар шахс истеъмоли бисёртар шириниҳо кунад, бисёртар хӯрокҳои хамирӣ хӯрад, дар пӯсти онҳо низ бисёр доначаҳо метавонанд пайдо шавад, чунки хӯрокҳои ширинӣ, хамирӣ пӯсти инсонро равғанин мекунанд ва ҳангоме ки пӯсти инсон аз ҳад зиёд равғанӣ бошад, доначаҳо бисёртар пайдо шудан мегиранд. акнун чӣ кор кардан дар кор ки доначаҳо пайдо нашавад, яъне тарзи табобати чунин доначаҳо чӣ гуна аст? якум, ин тарзи ҳаёти солим, яъне питани худро, хӯрокхӯрии худро нақстар мекунед, ширинӣ, хамириро камтар мекунед, бисёртар сабзавот истифода мебаред, об бисёртар менӯшед ва меваҷотҳо бисёртар истифода мебаред. дуюм, кори рӯдаҳои худро барқарор мекунед. агар талхадонатон ягон проблема дошта бошад, кори талхадонро беҳтар мекунед ва кори ҷигарро низ нақстар мекунед. ва як чизи дигарро қайд карданиам ки кори бисёр гормонҳои организми мо низ аз тарзи ҳаёти мо вобаста аст. аз чӣ мо истеъмол мекунем, аз хӯрокхӯрии мо вобастагии калон дорад. аз ҳамин рӯ агар шумо бисёртар сабзавоту мева истифода баред, кори гормонҳои шумо низ барқарор мешавад. ва ниҳоят сеюм, ин правилный уход, яъне дуруст нигоҳубин кардани пӯсти рӯй. бояд шумо нагузоред ки пӯстатон аз ҳад зиёд равғанӣ бошад. ҳар гуна кремҳое ки таркибашонро намедонед истифода бояд набаред. бояд аз ҳар гуна кислотаҳое истифода баред ки ҳамон пайдошавии равғани пӯстро камтар мекунанд ва намегузоранд ки бисёр доначаҳо дар пӯсти шумо пайдо шавад. дар ин ҷо ман якчанд намуд кислотаҳо ҳаст ва якчанд намуд спиртҳо, кремҳое ҳаст ки ба шумо тавсия медиҳам. онҳо метавонанд ки доначаҳои пӯсти рӯи шуморо камтар кунанд, пӯсти рӯйро беҳтар гардонанд. ва аз хотир набароред ки ин ҳамаи тавсияҳо дар умум гирифта шудааст. агар шумо танҳо крему кислотаҳо истифода бареду тарзи хӯрокхӯрии худро дигар накунед, фоидаи онҳо камтар мешавад. аз ҳамин рӯ комплексно надо табобат кардан дар кор, ҳам хӯрокхӯриятонро иваз кардан дар кор, ҳам сабзавот истифода бурдан дар кор, бисёр кори узвҳои дохиларо барқарор кардан дар кор, ки то ки ҳамаи ҳамин чизҳо дар якҷоягӣ пурра кор кунанд. ва ниҳоят сеюм, ин правилный уход, яъне дуруст нигоҳубин кардани пӯсти рӯй. бояд шумо нагузоред ки пӯстатон аз ҳад зиёд равғанӣ бошад. ҳар гуна кремҳое ки таркибашонро намедонед истифода бояд набаред. бояд аз ҳар гуна кислотаҳое истифода баред ки ҳамон пайдошавии равғани пӯстро камтар мекунанд
ва намегузоранд ки бисёр доначаҳо дар пӯсти шумо пайдо шавад. дар ин ҷо ман якчанд намуд кислотаҳо ҳаст ва якчанд намуд спиртҳо, кремҳое ҳаст ки ба шумо тавсия медиҳам. онҳо метавонанд ки доначаҳои пӯсти рӯи шуморо камтар кунанд, пӯсти рӯйро беҳтар гардонанд. ва аз хотир набароред ки ин ҳамаи тавсияҳо дар умум гирифта шудааст. агар шумо танҳо крему кислотаҳо истифода бареду тарзи хӯрокхӯрии худро дигар накунед, фоидаи онҳо камтар мешавад. аз ҳамин рӯ комплексно надо табобат кардан дар кор, ҳам хӯрокхӯриятонро иваз кардан дар кор, ҳам сабзавот истифода бурдан дар кор, бисёр кори узвҳои дохиларо барқарор кардан дар кор, ки то ки ҳамаи ҳамин чизҳо дар якҷоягӣ пурра кор кунанд. дӯстони азиз, аз сабабе ки аз ҳад дароз шудани навори мо як навори дигар дар оянда мекунем. баъди ин навор танҳо дар бораи крем ва маҳлулҳое ки дар ин ҳолатҳо истифода бурдан мумкин аст, таркиби онҳо кадомаш бисёртар фоида меорад, як навори дигар мешавад. умедворам ки чунин идеяи моро дастгирӣ мекунед ва навори ояндаро интизор мешавед. агар ба шумо ин навор писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.